ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, мо дар имза навор якчанд мошинро ба навор гирифтем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ бошад, хоҳем ки видео када партен ё ки хоҳем ки сурат када роӣ кунен, мо мақсад ки дар саҳифаи худмон дар реклама мемонем. Дӯстони азиз, касоне ки дар территорияи шаҳри Бухтара бошад, мо худамон омада ба навор мегирем. Касоне ки аз рай дуртар ҳастанд, мақсад ки метавонед ки мошинтона сурат гирифтен ё ки навор када дар WhatsApp мо партен, мо дар саҳифаи худмон мақсад ки реклама мекунем. Дӯстони азиз, дар имза навор мошинои арзон ҳастанд. ВАЗ 21014 Daewoo Nexi, ВАЗ 21099 сечкаҳои объёмӣ ва сечкаҳои простои, Мерседесҳои компрессор, Opelҳои седан, Opelҳои хэтчбек, Opelҳои Vectra A, Toyota Camry ва дӯстони азиз, электромобили Dongfeng ҳастанд. Astra J 2003 бо нархи 45000 опшн, нархҳои арзон кардем ва курси имза 124 сомон. Дӯстони азиз, навор ҳастам мегӯям марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи бачо срочнаи Toyota Rumion 2010 SK бачо, мотори 1.8 дуал, коробка автомат. Мошин 6 моҳи дига танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат, утил дорад, консернаш кор мекунад, лоч балоноч пачка, свети сабсафед бачо, трехкомпонентный свет. Мошин бачо мақсад ки варианти SK ша американка Toyota Rumion бачо, состоянияш идеали бадай старт стоп консерма наворотуш кор мекунад. Мошинча зури бадай. Нарша мегӯяд 85000 мегӯем, бо муомила савдои хуб мекунем мегӯем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, нарша мегӯяд 85000 сомонӣ, бо муомила савдои хуб мешавад. дар поёни видео ҳаст номерои соҳибшо, шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред. Ина марамат бачо 13000 сомон Daewoo Nexi, 13000 сомон, бо муомила савдои хуб дорад. бачо мошин 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай. Моторуш ай Opel бачо, мотори Opel мондагӣ ҳастай, краскаш навай, фақат ки як полировкаш мекунед. хай бо балони пеша мақсад ки листитара балони пеша ҳалиш мекунем бачо. Мошин хай ягон мелиш расход дорад. 99 сол аки мошини солуш срочна фурӯшия. Ина марамат 13000 сомон, бо муомила савдо дорад, срочна фурӯшия. бачо обшивкош тозака, 4 та электропакет. хай кам тарчиш кор дорад, обшивкош кор дорад бачо. салонш хай чиқолақҳои фасон мондаги аст, наву парашам камтар кор дошта, исш сӯза нормалия. аки мошинои хизматиам дӯстони азиз, балони пешаш хай листара ақибош леки навай, пешош леки листитара ка. мошина краса кардем, хеле ката сӯза кардем, мақсад полировкаш мекунем. я марамат, балони пешаш леки листия. ду балони навош мезанем карочи, я марамат. балони ақибош иш навай, иш навтара сӯза. я марамат. дӯстони азиз, мотори 1.6 99 солай, 13000 сомон, бо муомила савдо мешавад. моториш ай Opel мега соҳиб 99 сол, мошин дар шаҳри Бухта. ҳуҷҷатош 3 моҳи дига мондагӣ аст, утилам дорад. шахсоне мехарен, дар рақамҳои поёнда занг занед, маълумотша гиред. мошин айни ҳол дар шаҳри Бухта қарор дорад. марамат срочна. ина бачо марамат ВАЗ 21014 2008 сол, мотори 1 полисейский бачо, солона ҳуҷҷатош нав кардагӣ астай, самбуферои биқагӣ бачо, утилизатсияам дорад. краскаш ягон ҷо кор надорад бачо, ҳамаи наворотош кор мекунад, ҳолати балоношам пачка. ина ҳуҷҷати солонаш. дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ аст. мошин дар шаҳри Бухтарай. ҳозир ҳамаша бо нишон метиҳем, бо гап мезанам бачо. ина бо кадаша ай дур мегирем, марамат тамошо кунем. ВАЗ 21014 бачо, ҳолати балонош 80%, ақибош леки навай. ина марамат тамошо кунем. мошин беруна кор надорад. обшивкош тозака бачо, дута электропакет, скамякош латага бо чиқолақҳои фасон мондаги аст, коробка механика, самбуферакҳои фасон дорад мега соҳибшон. десен тозака мақсад. ина марамат дӯстони азиз, мотори 1 полисейский. ҳолати балони ақибош бо навтарака. ина марамат. бачо номеро 2004 падаркай. мира ман фуромӯш кардам гӯём 2004 падаркай. ина марамат. мошин беруна ягон ҷош кор надорад бачо. ҳамаи наворотош кор мекунад, солона ҳуҷҷат кардагаст, моторуш бе ягон расхода. ина марамат. дӯстони азиз, нархи мошина мега соҳибшо қиматара галидага мега 28000 гуфтесиам, бо мақсад ки муомила савдо дорад. нархи мошин 28000 сомон, боз муомила савдо дорад. мошин дар шаҳри Бухтара 2008 бачо, мотори 1.7 кати. ина мошинчара бинай пеш бинед ва харидорӣ кунед. марамат срочна. бачо марамат Opel хэтчбеки 97 сол, 28000 сомон, танировка 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 97 сола бачо, мошин кондитсионер дорад. чашкош беварид бачо, камтар краскаш созай навай, не ки камтар краскаша безеб кардагӣ ҳастан, хоҳин краскаш мекунем бачо.
28 000 сомон ҷои сунгириш дига ягон сум арзон намешавад. Мошин дар тарафи ноҳияи кушонаи вахша қарор дорад бачо. 97 солае. 7 моҳи дига танировка, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Срочно фурӯшия. Ина марамат тамошо кунед. Бачо десин дора камбуди расун як ҷода бамперош ҳам асад кор дорад. Исаш нормальния бачо. Фақат ки краскаш камтар безеб кардаги астай. Ина марамат тамошо кунед. Обшивкош тоза карда, электропакет, сиди салон, скамейкош латаги, хай чихол мезани, чихолош кандаги дора бачо. Мошин кансаден дора, намедонам кор мекунад. Торпедош ягон ҷо кор надора бачо. Салончаш ҳам хай нормальния. Хай нархшда арзанда ба танировка дора. Ина марамат дискои престиж даги аста бачо. Десин ами бампера краскаша беҳад безеб. Болош хай нормалия, фақат ам бамперош мақсад ки краскаш безебтара бачо. Хай як кор дора. Лекин нархшда арзанда танировка дора бачо. Мақсад 28 000 сомон ҷои сунгира дига ягон сум арзон намешавад. Ҷои ам сунгириш 28 000 сомон бачо. 97 даже 98 техпас дода бачо. Лекин 97 муфтесем. 7 моҳи дига мақсад танировка, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. 97 сол бачо. Ами 28 000 сомон ҷои сунгира дига ягон сум арзон намешавад. Мошин дар шаҳри Бухта срочно омада бинед. Ина марамат бачо 18 000 сомон Daiwo Nexi танировкаи 100% дорад дӯстони азиз. 6 моҳи дига танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат, утил дора бачо. Daiwo Nexi германскияй 95 солай. Мошин нахадоа бачо 95 сол. 18 000 сомон бо муомила савдои хуб дора. Мошин дар шаҳри Бухтар астай. Срочно фурӯшия. Ина маро тамошо кунед. Бо ина кадаша ай дур мегирӣ набо бинед бачо. Мошина мойка накада овардиам бачо. Ҳолати болнош як 70% 60% ҳаста. Беруна мошин хай кор надора. Хой на полировка мекунад, хой ҳеҷ гап не. Обшивкош тоза кай бачо. Германский электропакет. Скамейкош латаги хай фора мешуин. Коробка механика, салоншон сунай тоза кастай. Марамат на срочно. 95 сол германский бачо. 6 моҳ танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Ина марамат. Ҳолати балнош бачо як 60% 70% ҳам хали аста. Ина марамат дӯстони азиз. Мошин састаи чиз аста. Хеле ҷа пластмасак дорам, чун неста я рафки мезанеша пластмасакоша. 95 солай бачо срочно фурӯшия. 18 000 сомон бо муомила савдои хуб меша. Мошин дар шаҳри Бухта бачо. Ина 6 моҳ танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора срочно. Марам омада бинед. Ина марамат бачо бояд дига ВАЗ 2107 девонаги 2011 08 бачо 2012 мешава. 6 моҳи дига танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Мошин краскас пачкай бачо, свети бардови. Олучаги меган, чӣ меган бачо? Мошин идеален сасена срочно фурӯшия. Ози бо ҳамаша нишон метон ва дӯстони азиз бо гап мезанем. Ина марамат бачо ҳолати балонош пачкай, мақсад ки балон намезани краскаш идеален сасия. Ина марамат тамошо кунем. Обшивкошам тозакай, скамейкои айхичай. Мақсад май системаи музикаша мега зурай. 7,5 сомон мега системаи музикаша мега зур кардаги астем. Мақсад дурна салон кор надорад. Ина марамат тамошо кунем. Скамейкои ақибшам зур, обшивкош тоза. Ҳолати балони ақибшам сӯзай. Бачо номерои 13 падарка мега соҳибшон, мақсад ки қатиш метемша. Ина марамат дӯстони азиз. Ҳолати балонош зур, обшивкои ҷашам тозак. Ина марамат дӯстони азиз. Мошина наовардан ака гуфта ки амири аз сиёнка ки бачо нархи мошина мега 35 000 мегем, бо мақсад ки муомила мекунем мега соҳибшон. Мошин 2011 08 танировкаи 100% дора. 6 моҳи дига танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат. Обши мошинча зурай. номерои 13 чӣ хеле гуфтум? Ин номерош туфай. Мақсад биен мошина бинен мега муомила савдо мекунем. Мошин дар шаҳри Бухтар астай. Чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем мошинча идеал сасене. 35 та бо муомила савдои хуб дорад. Марҳамат дар рақамҳои поинда занг занен, маълумотша гиред. Ина марамат бачо Астраҷи 43 000 сомон 2003 сол. 4 инжектора бачо. Свети металлик 2003 сол. 43 000 сомон бо муомила дорад бачо. Срочно фурӯшия. Ина марамат тамошо кунем. Бачо балнош хай 50% аста. Баъд мошина ячига нофтана ки мошин шкурит кардаги аста. Мошина мақсад краскаш мекунем бачо. Хеле
Каунтер светаш хира бадай машина шкурит кардан краскаш накардан ак сумшу наразида ин машина меги краскаш мекини мақсад 2003 сола ина марама тамошо кунен обшивкошам тоза каса электропакет дора бачо скаменкош латаги коробка механика машин кондиционер 2003 сола бачо утил дора фақат ҳуҷҷатош бучдагия 43000 руз мега мақсад ки бо муомила дора бачо срочно фурӯша неки машина дидисен مثلا شکوری کداگه خیلی با نجدک میشه کانشک اوجی کامتر خیلی خیره میشه و بیزه میشه آبش میره که خیلی های نمیکنه یا شکوری کداگه اصلا کراسکش نکردیان این ایدوش کداگی نبوده اینکه اون طرفو شکوری کداگه مقصد ماشینا اینا مرا 43000 روز میگه با مقصد که معامله سعودی ماشین اوتیل داره و فقط حجتش بوچداگه داخلش بوچداگه مقصد 2003 سال موتور یک گشاش 4 اینجکتور 43000 سومون کانتر دیگه بچه معامله میشه ماشین در شهر بختار است اومده ببینین سرچنا فروش السلام علیکم دوستان عزیز اینا مرحمت دوستان عزیز باید تویوتا کرولا دی سه کردگی با نرخی 65000 سومونی با معامله داره دوستان عزیز ماشین 10009 دوستان عزیز موتور یک گشاش 16 های خب تا آخری سال حجت داره دوستان عزیز کانسلش کار میکنه که کانسلش کار میکنه دوستان عزیز بیرون یگان کار نداره ماشین ایدئال نیست سسینه مقصد ماشین دوستان عزیز دای کرولا سه کداگه مقصد که زبورکای خلیجی دوستان یعنی که دبی است 65000 سومونی با سعودی معامله خوب داره مرا تماشا کنید دوستان عزیز 4 بالون یک 90 فویزا даже 90 بگه میشه دیسکوشم یگان کور نداره کراسکا بیرونش سوز دوستان عزیز یگان کور نداره سیتی سابسیوم обшивкош тоза достоин аст 4 та электропакет регулировка баковой достоин азиз ина хеле мақсад ки чихолакҳои кожа мондаги аст не ки чиёш латаги достоин аст заводско як пара мулти дошта достоин азиз хо коробкаш достоин аст механика ина механика ман десам канцелш кор мекунам мега монитор панитор ҳамаш 100% достоин азиз салонш тоза не ки рости гапа бугум дар комментара хоҳиш кардам ки ам хеле агу механика ё механика арзон ина достоин аст бо се кардагия мақсад ки номерошам падарка ина марва ина амрӯз хай камтарак пузирок доштае хай чизе аст гуфтеса ина марама дӯстони азиз то охири сола ҳуҷҷат дорад утил дорад краскаш напана моторш мега 100% коробкаш мега соз коробка механика нархи мошина мега 65000 меган бо муомилаи хуби хуб мекуна мега мошин қарор дорад дар ноҳияи кушониён дӯстони азиз 65000 сомонӣ бо муомилаи хуби худ дорад марама срочна марҳамат бачо 19000 сомон Opel Sedan свети металлик бачо 97 сол срочная бо каунтер дига муомила мешавад 19000 сомон чашкош бей варид бачо мошин нахадуай ина марҳамат тамошо кунед бачо ҳолати балонош я 60% ҳаста 50-60% беруна краска кор надора хай кам наҷо кам ки ҳаста ҷое ки кор дошта бошад обшивкош тоза кай бачо салоншда хай чихол мезанед марҳамат салонша чихол мекашин коробка механикае торпедош бачо шудастае ина марҳамат люка доштае 19000 сомон бо муомила дора дискои рамашка ина марҳамат бачо десин ҷаша мақсад кор дора хай чизи ҳаста то ҷои имкониятша ба шумо мегем ина марҳамат ай тарафош созае ҳолатҳои балони ақибош бо созтарак будае и парашон ранги он пара як 60% 50% бача мошин утил дора фақат ки ҳуҷҷатош бучдаги аста нархи мошин 19000 сомон бо каунтер дига муомила мешавад бисёри бад не мошин дар шаҳри бухтор аста мотор мега соз бачо кузуфу соз чашмош мега беварид 19000 сомон 97 сол састани чизори бачо люкам доштае марҳамат мошин дар шаҳри бухтор аста каунтер дига муомила мешавад срочно омада мошина пеш бинем ина марҳамат бачо 39000 сомон Opel Vectra C бачои мошинара касоне ки медонам бовар кунед ганда мақсад системашон зури бадай ва ашод хадавоишам бачо мошин 2002 астае мотор 2.3 пае 39000 сомон бу каунтер муомила мешавад 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мошин идеал нест ҳастияне мара тамошо кунед бачо мошин беруна кор надора ҳолати балонош пачка ина марҳамат тамошо кунед обшивкош тоза ка 4 та электропакет регулировка баковой бачо скаменкош латаги ду пара мултиро дошта коробка механика мониторш 100% навзадаги кондиционерам дора не ки бо френа чиз мезанен маха салон тоза ка бачо
ира Opel Vectra C мегам бачо ин мошин дар Россия бисёртарака ине ки ҳамин мошина ман яд худам доштем я вақто хадавоишоне ки зур буд болати балони автобус 70% аст ина марамат тамом шуд ҳамин яка мошина 45 мон гуфт мо гуфтем не хай 39000 мондем бу муомила савдо меша мошин мега 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 2002 мотор бачо 2D 3 пай газ бензин ай мошин гази евро 4 бачо мошин дар шаҳри бохтарай короче нархи мошин 39000 сомон бо кантра дига муомила мешава хай мошин беруна кор надорад ин мошини мақсад дорам мухлисои худчона 39000 уж мега бо кантра дига муомила мешава мошин дар шаҳри бохтар аст 4 моҳи дига ҳуҷҷат утил дорад газ евро 4 бензин мотор 2D 3 срочно фурӯшӣ касоне ки мехари мошин омада пеш дар мақсад бинед марамат бачо бояд тайдига ваз 21014 2004 бачо мотор 1.5 кати свети мақсад ки кристалл мегам блу мегам свети беҳтарин бачо мошин 2004 солона ҳуҷҷаташ кадаги аст срочно фурӯша мошин беруна ягон онҷо кор надорад бачо сасянаш идеал не хай бо омада пеш бинен срочно фурӯша ина марамат дӯстон аз ҳолати балонаш 70% ҳаст мошин беруна ягон онҷош кор надорад ина марамат обшивкошам тозаака электропакет дора бачо скаменкош ишхолакои фасон мондаги аст коробка механика бона мониторам дошта ина мара бачо срочно фурӯшӣ салонш як тоза бачо номере ваз 21014 ин номеро туфа бигем қатъи ами хича карош бад по назване мошина худаш маса ина марама бачо мошин солона ҳуҷҷат кардаги аст утил дорад 2004 мотор 1.5 нархи мошина мега 27000 мегем бо муомила савдои хуб мегад мекунем мошин дар шаҳри бухтара 27000 сомон бо муомила савдои хуб дорад шахсоне ки мехоҳед дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пуранеша гиред срочно инам марамат бачо 33000 сомон Opel Sedan 97 сол свети беҳтари свети металлик 33000 сомон бачо охири нархай ҳуҷҷат утил ама чӣ дора мошин кансане дора краскаш зури бада яне ки ягон кор надорад ина марамат тамошо кунед бачо ҳолати балонош пачка 90% аст мақсад оли мегарда 1 сол 2 солга мегарда беруна мошин ягон кор надорад балонои ақибшон ҳамин хел ҳамаша навзадаги мега соҳибшон обшивкошам тоза карда электропакет сиди салон бачо скаменкош чихолакои фасон латаги дӯстони азиз коробка механика мошин кансане дора тарпидошам ягон кор надорад мошинча фақат барои гашти хима мега соҳибшон ҳамира бачаҳоро сига гуфтанд ки 40000 мо гуфтем нерхи нархо нест барои обуначои канали бохтарафто мо арзон мемонем гуфтем 33000 сомон охири нарх без савдо бачаҳо ина краскашам берунан зура мақсад мотор коробка агар расход надора бачаҳо мақсад ки ҳолати балоношам ақибам нав мақсад ҳамин ҳуҷҷатош даки 2-3 моҳи дига мондаги аст ин ба хотири ҳуҷҷатош 2-3 моҳи дига ҳамин 33000 ҷои сунгириша мақсад даки мо чил намондем я нархи дастрас мондесем бачаҳо мошини утилдор 97 солае 2 моҳи дига 3 моҳи дига ҳуҷҷаташ мондаги мега мошина мошинча нахи қадахе беруне ягон кора қад қоматчам соза нархиш дак зиёдтиш кади арзанда акира мо чил намондем 33000 сомон охири нарх без савдо чизе ки аст бием бинед ина ман мегумтона беруна мошин ягон кор надора балонош пачкай бачо дискои фасон бе ягон трапина ҳуҷҷатош ҳаста 2-3 моҳи дига ҳам қайга мондаги аст салоша тозаакай 33000 сомон фақат мегири ҳай мекунӣ мошин дар шаҳри бухтар аст срочно омадаи пеш ина марамат бачаҳо 43000 сомон мерседес компрессор бадро мотор да аст солош 2000 май ҳуҷҷатам я 2-3 моҳи дига дорад мотор дихича бе ягон расход светчам свети зур ягон беруна расход надорад 43000 сомон бо муомила савдои хуб дорад срочно фурӯшӣ ина марамат тамошо кунед бачаҳо ҳолати балонош мақсад ки 80% ҳаст беруна ягон кор надорад ягон майда чида ягон сарапинача чия намедонам хеле мақсад ки бахайр обшивкошам тоза каса 4 та электропакет рӯҳо боковой дӯстони азиз каменкош латаги айхичай ина хеле мултруду пара дора чӣ дора опшин коробка механика мониторчои заводской консерш ам кор мекунам медонам бо ина хеле автопилотам дошта мошинча хай идеал не барои худ мақсад тайёр карда мега барои кор рафта омадам сум дар тош намега мошина фурӯшта омадам бачо скачои фасон ина марамат номерош падарка агар хоҳед давенес хоҳед синият беруна ягон кор надора ақибошам 100% ина марамат тамошо кунед мошин идеал нест совсем бачо
нархи мошина 43000 сомон гуфтесам бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Тақрибан 2 моҳи дига буротарак ҳуҷҷат дорад, утил дорад. Балношам соза, краскаш ягон кор надорад. 43000 сомон мега бо муомила савдои хуби хуб дорад. Срочно фурӯшай. Бием бинем мақбул дошти савдо мекунем мега срочно марама занг занем. Салому алайкум дӯстони азиз, намарамад BMW тройка бо нархи арзон срочно 15000 сомон. Дӯстони азиз, мошин утил дорад, фақат ки ҳуҷҷатош буч шудагиай. 95 сола мотор 1.3 пай. Дӯстони азиз, мошин як даст гаштагиай. Мошин бардор нахадовай, хеле бигем мақсадам кор надорад, мошин нахадовай. Охири нархиш 15000 сомон. Мошин дар шаҳри Бухтар. Ҳозир бо ҳамаша нишонтон мекунем. Дӯстони азиз, на ҳолати берунаи мошин намарамад тамошо кунем. Ягон хеле кори сериозӣ надорад мошин ча. Намарамад 15000 сомон. 95 сол BMW тройка. Дӯстони азиз, мошин нахадовай, бе ягон расход. Леки хай салом шуд дӯстони азиз, аки солои 95 ай надисе афшикош тозака неки як чихол пихол мепартоинша мақсад салонш кор дорад, ки 95 сола иша мақсад ки бинем мошине ки мотори карокаш созастай. Мақсад 15000 рош мека, охири нархи дига савдо намеша. Мақсад утил дора мошин, фақат ки документош буч дагай. Мошин дар шаҳри Бухтар ай. 1.3 пай. Дӯстони азиз, 95 сол утил дора, фақат ки ҳуҷҷатош буч дагай. Шахсоне ки мехарем омада ай пеш бинем. Ина марам бачо ки мақсад ки Королаи 1 Европа мехост срочно фурӯшай. 2007 сол идеални состояние бачо. Обшивкош тозака, 4 электропакет, регулировка боковой бачо. Скамайкош латаги, мотор надошта бе на як дона намедонам чӣ боша. Коробка механикаи состояние идеални бада бачо. Мошин 2007 мақсад ки чиста Европа тоза. Кузофи бачо каравани. Ина марама тамошо кунем. Борон сар кард, мошин синати тайёр ай. Срочно фурӯшай. Ҳолати балонош пачка ай. Беруна ягон кор надорад мошин. Ина марама. Бачо мошин 2007 мотор 1.6 ай. Утил дора, фақат ки документош буч дагай. Нархи мошина бачо 78000 сомон гуфтесам, боз камтар дига муомила савдо мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар ай. 78000 сомон бо муомила савдо дорад. Мотор 1.6, коробка механика. Чиста тоза Европа бачо, краскаш идеални бада мақсад. Кондиционердор ҳама навотора дорад. Мошин дар шаҳри Бухтар ай. Биен мошина бо дилпрай пеш бинен, харгирӣ кунед срочно. Бачои намарамад Мерседес компрессор 2001 бачо, мотор диккати, коробка автомат ай. Дисен Мерседес компрессор 2001 сол, мотор диккати, ҳуҷҷатош оли чанд моҳи дига мондагия намедонам. Ами 2025 ахирш кардаги аста намедонам, 5-6 моҳи дига меша. Опшн хай бохтон занг написан. Коробкаш автомат ай, обогрев сидене дора бачо, мониторои фасон, кондиционер дор, салош идеална бачо. Мерседес компрессор дупара мултирам дора. 2001 ай, состояние идеална. Нархша 37000 мондесем бо муомила савдо мешавад. бачо мерам мақсад ки 45 намондесем 37000 сомон ҳуҷҷат ҳамаш дорад. 4 электропакет, боковой регулировка бачо, багажо ҳуй мешаванд. Ҳай бисёр функсия дорад. Бо автопилот дошта, чума хато накунам. Бо масъала мақсад состояние мошин идеални бада бачо. Ина марама тамошо кунед. Ҳозир бо ин ҳамаша ай пеш нишон то метиҳам. На бачо мошинча. Нархи мошин 37000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. Мошин дар шаҳри Бухтар аст. 2001 сол ай. Мошин беруна кор надорад бачо. Коробкаш автомат на ҳуҷҷатоша қайди утилиш хай дидесем. Ина марама 37000 сомон бо муомила камтар дига мешавад срочно. ҳолати балоношам хай соза 70%, 80%. Ами хел ҳастай. Мошин дар шаҳри Бухтар аст. Омада пеш бинед, қачи соҳибшо мақсад кен срочно.